салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ё ки ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед. реклама мекунем, рекламаш бесум мебошад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Гипроазем, дар назди бозори Сомон. Якхонага квартира дар 10-ум этаж қарор дорад. доми 11 этажа мебошад ва ин хона бошад дар 11-ум этаж. 32 метр квадрат мебошад. Нархаш бошад 183 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. фақат даромада зиндагӣ мекунед ва ин расмо бошад, ин расмо кӯҳна мебошад. марҳамат, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, баъди бозори Балх мебошад. Гарадок. Якхонага квартира дар 4-ум этаж қарор дорад. 53 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар автоцентр. якхонага квартира дар 2-ум этаж қарор дорад. доми 5 этажа мебошад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонт надорад, айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон. духонага квартира дар 2-ум этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. доми 3 этажа мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. номи пешинаш Московский мебошад. дорои 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо веранту калидораш. об свет ҳастак. нархаш 100 000 сомонӣ мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Хати Роҳ, назди Говбозор. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, ошхона, баня, ҳоҷатхона. об свет доимӣ ҳаст. фундаменти 5 дар хона бо подвал рехтагӣ тайёр мебошад. гирди ҳавлин маҳкам карда шудааст. нархаш бошад 250 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона алишам мешавад бо сехонага квартира дар шаҳри Кӯлоб. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Қизилқалъа, дар назди военни част. 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор, баня. нархаш 50 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об дар наздикиш мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Якатол, пушти Мошинбозор. 4 сотиқ замин, 3 дар хона, баня. об свет дар наздикиш мебошад. нархаш бошад бо маслиҳат. гирди ҳавлин маҳкам карда шудааст. хона алишам мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳо имо WhatsApp ҳастак.
اینا کвартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтару қорғонтепа болои магазини ёвар се хонага квартира дар доми 14 этажа ва ин хона бошад дар 11-ум этаж қарор дорад. 90 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ боз савдо мешавад. обсиве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% дорои лифти замонавӣ мебошад. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ба шумо иншоалло арзон мекунанд.